Салом алейкум, бародаро. 10 телефони зуд гирифтагим 2021 дар бораашон гап мезанам. Бачаҳо, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо дамиям, бачаҳо, тоҷик боши, лайка бизабра, лайка ба шата бизакем, видеомо панҷ шава, комментария ка, бачаҳо. Наиш айфон гуфтабда, наиш айфон 12 Pro, ина нархиш 8000 сомон, телефон пачка 8000 сомон, бародаро. На iPhone 13 Pro, нархиш 1300 сомон, 13 Pro. Наиш Samsung Galaxy S8 1900 сомон, бо арзон мешавад. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метам қарза метам, камака ки 50 фуша биёрем, 50 фуша ба биёрем. На Samsung Galaxy A53, A53 нархиш 3500 сомон, ина A53 телефон пачка салафан печа. На Samsung Galaxy A32 пачка салафан печа, 2400 сомон, навай хид мекани ча. Алиш болои сум қарза метам, бачо. Наиш Mi 11 Lite нархиш 2800 сомон, оперативка 8, бақуввати бақувват. И қашабти 50 фурсати, 50 фурсати мешава, хеле мешава. Наиш Redmi Note 10 Pro 128 г, оперативка 8, 2650 сомон, Note 10 Pro. Аяма да бақувват, оперативка 8. Наиш Samsung Galaxy A21s нархиш 6500 сомон, S21s. Наиш Samsung Galaxy A52 2700 сомон, бо арзон мешавад. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метам. Телефон истифодашудагӣ биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метам. Запчасть ҳам биёрем, инҷа шогирдо ҳаст, запчасть қабул мекунем. Запчасть мехаранд ина. Шумо телефонро тамошо кунед, любой модел телефон ҳастай. Душанбе Сити карта дорем, вилояти Хатлон доставка бесплатна. Бесплатна шайсу қинмона, бесплатна. Наиш Samsung Galaxy A6 Plus гуфта будан, A6 Plus дар компютер ина A6 Plus бародар гуфта буд. Айёмон ҳамшаҳрӣ буд, гуфт A6 Plus бугин, A6 Plus нархиш 950 сомон. Я бародар дига шаҳри Туз гуфта буд, Samsung Galaxy A51 буд. Наиш Samsung Galaxy A51 ина нархиш 1400 сомон. Бародари шаҳри Тузи, ина тамошо кун. Я бародар ай клуб гуфта буд, Redmi Note 10 Pro ра камера ки, ина Note 10 Pro ина. Биё, бародар, тоҷик боши, лайк бизан, ина, бародар, 2600 сомон метам Note 10 Pro. Я бачак, я ҳамкорум гуфта буд ай куйбеш, Samsung Galaxy M31 камера ки, ина M31 128 гай, оперативкаи 6, 128 ба 6, батареи 6000 мАч, нархиш 1800 сом. Наиш Samsung Galaxy A13, A13 пачка навай, салафан печай, худ юш мекунӣ, 1900 сом. Наиш Redmi Note 10S, нархиш 2100 сом, 128 га, оперативкаи 6, Note 10S. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия номеремон 907 89 18 18.